Ассалому алайкум тамошобинони азиз, бародарони гиромӣ. Имрӯз шанбе 25 январи соли 2025, кавкбозори шаҳри Душанбе, маҳаллаи Зарафшон. Бозор бозори хуб, кавго бисёр, ҳама намуди кавк ҳаст. Бозорро якҷоя тамошо мекунем, дастгирӣ мекунем. Наворак бародаро, касоне ки дар Россияҳанд, баъзан мушкилотҳо ҳастанд, ки масалан тамошо карда намешавад. VPN қати тамошо кунед, ҳам сифати хуб қати тамошо мекунед, ҳам мода дастгирӣ мешавад, барои мо дастгирӣ мешавад. Саломат бошед, якҷоя тамошо мекунем. Ин қафасҳое ки дар навор мебинед, чун ҳар вақта қафасҳои Усто Хуршед, қафасҳои хуб, беҳтарин. Нархҳошон аз 150 сомон сар мешавад то 600-700 сомона. Ай қафасҳои басифатанд, хубанд. Чӣ хеле ки шумо дар корай бо ҳам хеле месозанд ин қафасҳо барои ҳар ҷо бурдани каб. Ина ёш бо вообще аҷоибот. Хулоса қафасҳои хуб, беҳтарин. Хобино бародаро, кав-кавги крус. Крус барои ҷангам хубай, барои зодгириам беҳтарин кав. Нархش 3000 сомонӣ. Чанд сола гуфти ака? 3 сола, 3 сола кав. Кавги крус. И кавги хитон фурӯшия ака? И кавги хитон фурӯшия? Чанд суме? 4000. Ина бояд круси хуби дига. Нархш 4000 сомонӣ. Ҷангшон мондан, хаки ҷанг мумкин нест дар YouTube. Круси чалиша, неки кавги хуб. Ина кавго, кавгои беҳтарин. Кавгои фурӯшӣ нархҳошу 500, 600, 700, 1000, 2000, 3000. Кавгои хуб, хуб. Не овози крусӣ карда. Не майдак на шуҷа хона да калом. Гибрид ая? Тоҷикия? 1000 сумуш мега. Кавги чуҷои шаҳри Тузай. Чуҷоа ки ба ғайрат айне. Кавги ҷо ай? Кавги ҷайраблоқ. Эҳе, кав кавги ҷайраблоқ. Ина нархш 700 сомонӣ. 2.5 ҳазор ака. 2.5. Кавги хуб, кавги беҳтарин. Эй кабки дулан. Нархш 2.5 ҳазор сомонӣ. Чучаи дулан. Чуҷаи хуби хубай, беҳтарин чуҷа. Ин кавги кавги хуб 1100 сомониш мега кавги даруни қафас. Ай беринги сурака. Ин кавго бисёр. Бозорда кав бисёр. Нархҳо ҳар хел. Гуфтем ки 500 сум, 600 сум сар меша то 5000 кавга. Кавгам кавги хуби хубай. То 2000 метиаш, 2000 да метиаш, кавги хубай. Ай қиматтараш мегӯянд, ки хубай. Харидор боша, рақами соҳибаш ҳаст, метиҳамаш. Кавги хуби хубай. Кавги шикорӣ ё чанд сола ай? Дуним? Се мешавӣ со? Кавги ҷо буд? Шаҳри Тузай? Муминобод. Кавги Муминобод. Дар пулаш бия мефурӯш. То чанд сома мефурӯшӣ азра? Шикори шикори гиро айне. Чанд сомаш мегӣ ахирша азра? Аки хай харидороро мефурад ки ҳами арзон боша. Ин ҳами хе хушрӯ буга дар битав арзон боша. Кавги хуби хуба. Побандаш накардаги, я? Кардаги побандам мега? Не, кавга побандам ҳаст. Я нақша мегуфтӣ? Дувоним. Нархш дувоним. Хай бо муомила дора. Ина побанд, гиро, каседа дар кора, кавги беҳтарин. И кавги ҷо, кавги ҷо ки кавги Себистони Данғара. Кавги хуби хуб. Мега хай намефурӯшамш. Лекин пулдабиё мефурӯш. Кавги хуби хуб. Овози хушрӯ доранд. Акмам кавги хуба съёмка кардем. Бозор кавг бисёр, ҳама намуди кавг бозорда ҳаст. Ку кавгоеш ки намегану баъд 200 суман, 300 сум, 400 суман ва ё шуморам қизиқ наметиҳад тамошо кардан. Шумо хе не бародаро? Видеоро тамошо мекунед, лайк бимонед, подписаться кунед, поделиться кунед, дастгирӣ кунед. Видео то чанде дастгирӣ шаванд, ҳамқа зиёд шидан мегирад видео. Мебинем ки дастгириҳо камай, баъд дига одам қизиқш мепарад. Ина кавго ҳам муда, нар, мудао 300 сумӣ, гибрид нарош 500. Кавги гибрид, гибриди шикорӣ побандӣ, нархша 2500 мега. 2500 сомонӣ мега. Сафед ба боварӣ гап зада истода кавша кавги Ё ина бо як кавги беҳтарини дигар. Хоб, ина бародаро, бозорро съёмка куниву и чизоро съёмка накунӣ, ҳечи маъне надорад. Ина ҳалқаҳои гарданӣ, ина побанд, мола, ҳамаи намуди чира дорад. Акай Шералӣ дар хизмати ману шумо ҳай. Кадом эда чизе дар корай, ҳалқа дар корай, сумка дар корай, кастумча дар корай. Инаи кастумчаошаби бо қоидавӣ карагиай. Ина ду кавк, се кавк мегирӣ, бо кисаош да ҳалқаота мегирӣ, мераи шикор ба ҳазир. Хоб, инаи хел мола ҳай. Побандош 15 сум ё 20 бистай. Хай, бо муомила, бо муомила дора, одами муомила мекардагия якай Шералӣ. Ин ҳалқаҳои гарданӣ, ҳалқаҳои гарданӣ ай чанд сум сар мешид? 70 то 150. Ай 70 сум сар мешавад то 150 сомона. Хоб, хоб, бародарои азиз, бозор хай ҳамин буд, ки тамошо кардем. Якҷоя подписаться, лайка фаромӯш намекунем. Худо нигаҳбони мову шумо то бозорҳои оянда.